ассалому алайкум тамошобинон ва ҳаводорони канали Libos TV. имрӯз барои шумо абайёи тоза тройкаи дубайскро нишон медиҳем. ина марҳамат шумо бибинед аи пеш нагини ё беҳад инаи навинкош аҷиботан нагиношон бибинед, баъд остиношон бибинед. ё нагиношон ҳама оригинал задаги сваровския ё хамелёна, ира дига намефаҳмидам ки чори блеск метан. ё тройка ҳам шарф доранд, ҳам кирта доранд, ҳам абая. ина марҳамат айдаҷо баъд ози духтарак пӯшчаам нишон медиҳем. ина пӯшча нигаҳ кунед, ай пӯшташ, ай пешаш нигаҳ кунед, бо поёнаш парпар дора, баъд санг задагия. як тоштен, як тоштен нигаҳ кунед. Товтенам читона. ина ай пӯшт. нигаҳ кунед чӣ хела як борига тоштен тамом. нархи ё 2000 сомон. барои подписчикои канали Libos TV 2000 сомонӣ. айҷа сар мешавад бо дига моделошам омадагия. ай ҳамаи размерро дорем, ҳамаи размерро пакка ози ҳастанд. ина марҳамат 2000 сомон, 2000 сомон. анами чизе ки мо шуморо нишон додем ин навомагия. сангш ба дараҷаи оли бисёрай, нигаҳ кунед то поёнай, баъд санги оригинали тоза ҳай. Дубай тоза материалш чи ҳай? Арганза, материалш арганза. ҳамаи ҳама тройкаам, фақат ози ҷада мо шарфошона натонистем успед накардем, монда бурон наомадагия. нархш 2000. чизе ки ҳам шумо дидесен, нархи ҳам ё 2000 сомонӣ. ҳамаи маркаҳо ҳастанд. сияҳ, сафед, чӣ хеле ки кадом маркае ки шумода маъқулай дар ҳамин ҷада бо ҳастай. неҷа ҳоз бо сиёш ҳастай, ина сиёша. ина сиёш ҳастай бо хел кирташ пешаш бо чӣ дора. ана хел айторам санг дора, ранги муҳра бори санг адияй. мегӯ ки както муҳра адиват кардагиай. намарам сиёшам ҷада ҳастай. болода ҳамаи маркаҳо ҳастанд. кадомеша ки шумо мебинед вибро мебинед ҳаст. фака виброе ки шумо дар кор ҳастай. ҳам чиё ҳастанд? аё ҳамиёна ина бо маркаҳош рангошон дар ин тарафа. метавонед ки ай ранго омада вибро кунед. чӣ чизе ки нози ягон ранги дигаш ҳам нишон тиҳем. рангҳое ки хадовое ҳастанд. биги анам шафрор. анам шафрор. инам чизе ки аз мебинед. ина иш бо дига хелай. гилш дига хелай. просто санга дига хел загия. поёнтар фурӯдем. поёнтар фурӯдем. май пеш нишон бисам. гилша просто ё дига хел задагия. дига марҳамат. камтарак ҳайдур мо мегирем ки шумо бинед. ина иҷа остинош ҳай. остинош ҳай ҳама тарафа круговой загия. сангош круговой. фақат кирташ пешаш абайкаш фақат дига хелай. чӣ хели маркае ки ту мебихора шумо да ёфта дода метавонем. барои ҳамин марҳамат на ватсап ки поён дай шумо занг мезанед, заказ мекунед. бо ягон санги дига хеш ҳаста я модели сангш дига хеш ҳаст. иназ бо як модел дигара шуморо нишон медиҳем. бо ҷада ҳаст. маркаш ина уш дига хелай, инаш дига хелай, анаш бо камтар дига хелай, ёш бо дига хелтара. иназ як модел дигара нишонтон медиҳем. айёш ина сангаш кам даста. ира манекенда хай бо нишон медиҳем. запсои ояндада дар манекен мезанем. шумода нишон медиҳем. боқи сарбаланд обод бошен. видеоҳои ояндаи моро ҳам тамошо кунед. худоҳофиз.